بسیار نمی‌کرد طرف شون رالک بود. خوزی میگیریم نشانت میتیمی کار برتا. شون امی اودای امی کار نبرامد تاج ناو شو میخیره که برداشته سه کشتش نمیشود. سلام علیکم تماشابینان گرامی. برنامه وضعیت رپ و چه خیلی که شما میدونین اگر که بخوایم 20 سومونی کار کنین پایوندا یک نمره همودا مراجعت میکنین و در کامنتار که میبینین چیزی نسگه همو را رعایت میکنین و اجرا میکنین 20 سومونی را کار میکنین و هر هفته ما درباره رپ تاجیک در هفته گذشته چی گپ بود امورا وضعیت چه کمترک ای نظر خودمون نشون میدیم، یعنی ای точкаи зрения خودمون که برای چی خیلی شید و چی باید کرد. هفته گذشته هفته نصیحتی نبود، یعنی رپرها بسیار چی نکرده بودن، نه که چیزی را که باید 3 ماه پیش میشید همو هفته گذشته شدن. یعنی چی گپ شد؟ نویک دو ویدیو کرد و در دو ویدیوش یک ویدیوش درباره او بود که مراجعت به خزه 2020 کرد و خزه 2020 گفت که السلام علیکم هموطنان عزیز، شما رو با عید قربان تبریک میگویم. دورهای صاف سودای ما امروز که رفته است برادرها. امروز پگا دیگه و بعد عید قربان تا یک هفته شما میتوانید کیتای ما رو خرید کنید. داروها برای موی سربراری، ریشبراری، فربه‌شوی و برای خرابشوی، برای قد دواندن، برای داغ‌های سفید و برای کیمی روده و بسیار داروها داریم برادرها. شما میتوانید در نمرهای ما زنگ بزنید یا که ایمو واتساپ ده بنویسین برادر. از که دیر نمونیم برادرها. محترم участников خزه 2020 уже мы объявляю 100% готовность و тайёртона бинен ва уже сар кинен текст нависитонаи барои ҳамун видео буд ва абишат кард ки 1 август мекунем ва кадак. Дигин видеош дар бораи қатъи 0 грамм дар канале ки бояд бифурӯшаш дар мун канал видео кард ки чтобы канал активностиш набара ва дар уҷа гуфт ки баъди видеои репортал ки бо Марио ма чахшах карда будем дар бораи тексти 0 грамма додан ки ма дар уҷа гуфта будем ки ту боварӣ дошти ки 0 грамма мебарӣ? Гуфт 100%. гуфтам вақте ки 100% боварӣ дошти хай текста чӣ ба гирифтӣ? метавонисти нагирӣ ва свободно бириш ва охир нишон мидиҳӣ ки на текстҳо даст ма буд, не ки ман мера вообще истифода набурдам. Не гуфт ман амро хеле кардам ки шоу шавад дар реп тоҷик хеле набуд. Хай в общем Марио точкаи зрени хича гуфта буд ва ман точкаи зрени худман гуфтам ки ай метавонист ки хешава ва бо красивитар мешида. охир нишон медиҳӣ. хай гап задем ва дар онҷа аниқ 100% накардем ки ки буд, не ки дар онҷа гуфтем ки навик точно набуд ва навик овард 0 грамма хадиш барнома кард ва 0 грамма гуфт ки дидӣ ман набудам 100%. баъд 0 грамма гуфт ки я духтарак буд, я нишони мисли духтарака рӯй карда, у духтарак омада қатъиан машон гап чап карда буда, баъд текстои 0 грамма гирифта. ва дар инҷа просто як савол ба миён меояд ки духтарак чӣ пароли компютерро медониста ва якҷо медониста ки дар куҷое ҳамун тексто, яъне ӯ общедоступни буда ё ки кадоми ӯро ёрдам дода я RS Pro. иҷада гап дар ин буд, не ки навик 100% гуфт ки ман набудам, ҳо набудам. Не ки дар ҳамин ду видеое ки кардагиш бисёр намёкот тарафи шон ралик буд. яъне ҳозир бисёрият мегӯянд ки чӣ тарафи шон буд? дар уҷа ягон ҷода шон нагуфтай. контекст яъне метафора қатъи бисёртар гап задеса буд, баъд бисёртар чизоеро гуфтеса буд ки подвал доштан гапош. яъне чӣ гуфт? дар видеои муроҷиати хезе 2020 гуфт ки як бор 6:1 репи тоҷика қадрша паст кардаг буд ва реперо уже балабол биромада буданд дар пеши мухлисои репи тоҷик ва ма ҳамин кора 100% ба уҳда мегирам. ҳамин репи тоҷик ҳаму чӣ набудаш, ҳаму уважение набудаш намона. яъне намёк прекрасно шон да буд ки шон натонист, шон ами уҳдаи ами кор набаромад, шон 6:1 кард, ӯ қадар статус гирифт ва ин қадар репи тоҷикия пас бурд ва реперо дига аму вақт дига 100% мухлисо репероро дига бовар намекунанд, барое ки мегӯянд шоу кардесен. ва ма аниқ ҳамия доказат мекунам ки репи тоҷику хеле нест ва ӯ поколениҳо тамом шудан ва ҳозир дасти одамое ҳастанд ки сухан мекунанд ва дар суханшон ҷавоб метаҳанд. ин намёк шон эмсида буд ва қатъи 0 грамм бисёртар намёк дар ралик буд, барое ки мега ки точно матра доказат исбот кардам ки ман набудам, ман оз шуда кор надорам, ман набудам, ман оз шуда кор надорам. ва бисёртар намёк дар ралик буд ки яъне главни ман набудам, фарқ надора ралик буд ки буд набуд, ман кор надорам дар уш, главни ман набудам. ва аи чиё муайян мешавад ки навик
уже революция ки бардоштагӣ буд соли 2018 уже соли 2020 почти иҷрош кард. яъне ҳадисе шагиргонда яъне батли 6-1 бикунад ва подписчикош ай Шон МС да бигзаранд ва репош миллион бигиранд, тамом Шон МС свободно мегзарад. Лек як плюси Шон МС меяд ки вай фанат дора ва ҳамун фанатора гузаштанда озирашда қиинтара, барое ки Шон МС чиза қариб 10 сол шуда иҷро кардагие. ҳозир мегирем нишонат метаҳем кор борта Фавика гуфтестам, баъд мефаҳме ки ту чӣ кор кардестай. Фаҳмдесай Фавик? ҳозир ҳама инами корота нишон метаҳем. ина мира дар Rap News мемонем. хай ҳозир баъд дар Rap News бинем ки Фавик чӣ кор кардесай. Абдай вақте ки ман ин барномаро съёмка доштам, ҳозир ай ки мегирем ин чизора. Дуюм мавзӯъ чӣ буд? Дуюм мавзӯъ буд ки Барон ответ дар Хезе 2020 дод. Барон як порча треки навша хонд аз 8 мисра ба фикр меборад буд ва дар уҷа гуфт ки яъне бачааш да муроҷиат дора, яъне ба оянда муроҷиат дора ки ҳо бачам и кордоеро ки дар пушт мебинӣ и амакиёт киштанам, лекин ман намурдам. Ма ӯ чизеро ки ӯ мактаберо ки ман калон кардам, мактаберо ки ман сохтам, ман наемонам ки ӯ мактаб барбод бихӯрад. Баъд монанди Ралик бахшиш Ралик брат, монанди Навик, монанди Шон таъна кунанд ки онам дӯстои худам гирифтани хеле придават карданд, яъне ман душмани мардам ва Навик бига ки системи шумо райдер барон буд, тамом шумо айбайн мерен. ҳамон рафтагие ки лицемер мара қатъи додаром ҷанг намон, и проблема и ҳал мешавад ва баъд дар описаниеш гуфтагие ки киё метавонанд мара барои чӣ хатогиё кардагим мара биган, любое чӣ биган ман қабулш мекунам, яъне номошо нависагем ва дар уҷа шнапс нест чота. Яъне значит шнапс ҳақ надора таъна куна барона ё ки бига ту ба гапат наистоди, хел накардӣ ва ин чизо ба фикрам и хубай ва ман дар ёд бигирем ки ман як моҳ пеш ё якним моҳ пеш бо огоҳ кардам ки барон просто так ин кора намемона. Барон любой хел шанс дора ки Хезера восстановить кунад ва барои ҳамун бачаҳакои Хезе 2020 номи группашон намондан, проекти Хезе 2020 мондан ва гуфтанд ки и мумкин ки яксола боша ва Хезе 2021 точно намешава. Барои ки барон ин чиза просто так намемона ва ина уже якум шаги барон, дуюм шаги барон, якум шагиш хати бачаҳако вохӯрданшон буда ва дуюм шагиш уже текст кард ва дар описаниаш гуфт ки киё метавонанд ва ма в общем в прямом смысле дар текст гуфтагие ки ма бахшиш дар ҳамун описаниаш ки агар ки дар кор шавам бахшиш мепурсам аз додаром, барои ки хай хатогӣ аз тарафи ҳама мешаванд, одам хато намешавад. ва беҳтарин ҷавоби калонии лидери группара дидам. В общем ман бовар доштам ки барон ира просто так намемона ва яке аз шаго ба ҳамин самт буд. Сеюм тема и Ралик пеши Шон рафту рептиҷая угражат кард. Барои чи Ралик пеши Шон рафт, барои чи фит мекунанд, барои чи ята дар канали ӯ, ята дар канали Шон. Мумкин ки шумо бигӯед ки просто так рафт не ки ҳозира дар вазъияти ребози внимания реб тарафи Навик да, яъне Навик через батли 6-1, через батли қатъи ҷононуш тонест ки вниманиеро тарафи худаш куна ва ҳамаи реперо бисёраш уже дар ҳамун силуэте ки Навик сазават кард через батлаш нест шиданд, монанд ягон чизи рӯшантар пайдо шавад, чизое ки камтар рӯшанишон камтаре вай нест мешавам ва боз мумкин ки бигӯед чи хеле шона ягон вақт гузашта намешавад Раликам дар ҷошай. Ман просто ситуатсияи ҳозираро гуфтесам, прям здесь и сейчас. Ва дар инҷа мумкин ки союзи Шон Ралик ҳамин буд ки шумихаи 6-1 Навика айбайн бурдан, лек ира вақт нишон метавад ва фитеро ки Шон мекуна қатъи Ралик дар канали ӯш мепартиён, мумкин клипош қатъи боша, мумкин ки зур боша, не ки хеле фит буд, ягон чи вау нишон наода буд ва хиёл мекунам агар ки мақсади бачаҳако шумихаи Навика киштан боша, ба фит точно кишташ наметавонед. Ягон кори дигар кардан дар кор
ма бо мегум бафи точно шуми хераки бардоштесе кшташ намешава ва баъди барномаи факт яъне бисёр бачаҳо кунковакш меган баъди барномаи мо яъне дар бораи ралли ки гуфтем ки баъди навик рафтан просмотрош галти яъне шикаст худ деражениш буд чид раллика қар кард барои чӣ барое ки мо бисёр трекҳоеро ки вай указат кардаги дар онҷа мо ба инобат нагирифтагемш ва мо чизоеро ба инобат гирифтагем ки просмотрош кардам ва гуфт ки додик агар ки маҷбурм на ки против дис бизанам ралли кам гуфтам ки мара да ико қуш нака брат ман точно ик нестам барои ман хиёл мекунам ин нофаҳмоиҳо мегзаранд ва мо ягон хел зиддият зидди раллик надоштем не ки хиёл мекунам дисам дар кор нест чӣ дар кори дис барои ки шолбе очира да бес брат шон аввал дис бизана баъд очира диги брат рақами диит ҳоли и просто ашӯхи буд брат рейкл дис да ҷавлон зад ман дина як видео кардам ва дар оҷа фаҳмондам ки чӣ рейкл дисаги да ҷавлон ва ҷавлона чӣ гуфтан ва барои чӣ имрӯз дар вазъияти ребира мондам барое ки и якумин бор нест ки мактаби нав ба мактаби кӯҳна дис бизана ва и чандум бор шудагиай ба мисли раллик да абада задагиай лен да абада задагиай барон да барон да ки задаги боша не барон назадай ба филм да олдскул задай барон да исмаил задагиай дис бо бисёрам хели олдскул нью скул против олдскул бисёрам хели дисшапак шудагиан баронам уже нью скул нест барон миёна мактаби хича дора уже мактаби нигеро андеграунда мактаби хуба барон сохтагиай ва ура мактаби нав гуфта нафшад не ки просто бачаҳои ёш бачаҳои камтар ниёша дис задагиан и якум бор нест ва ин мегзара ва просто вақт нишон додагиам вора ки дар кор набуд ҳаму дис барои ҳаму рейкла имрӯз қатиша барнома кардам нем допрос ва дар онҷа қатиш суҳбат кардем ва гуфт ки ман ягон треки ҷавлона гӯш накардам не ки барои ҳаму судити кардагиш ва се гапи гуфтагиш ман зидам против ҳаму ва фикр мекунам оли вақт нишон медиҳад ки ҳамин кор и позитсиям роста ё соз барое ки раллик абада дис зад ҳеч результат надид барое ки абада мнение худаш буд гуфт ва панҷум мавзӯи мо и шон дар клипи марио иштирок кард барои чӣ яъне шон чӣ ба дар клипи марио иштирок кард бисёриҳо мегӯянд ки марио мехост просмотрош зиёд шава ё ки дастгирия и просто як чиза нишон медиҳад ки шон мехоҳад додароша ёрдам битава барои ҳамин даже дар клипошон иштирок дорад как актер не как фит как актер ва и аз тарафи шон нишон додан вай ки яъне шон абишат кард ҳамара ки ҳаҷ мерава ва уже қайқан намёб донистад ки ман агар ҳаҷам барам бачакора дастгирӣ мекунам агар ман репам нахонам ҳамин сферара мумкин ки ягон лейбл букшам продюсер бошам хеле чизо уже қайқан бӯи ҳамун шамоли ҳамун чиз омадасад ки шон уже опыт накабид дора лидери группа будан шон ягон вақт лидер набуд шон вечна босс буд шон вечна истифода мебурд в общем ҳамаи ситуатсияро пад худаш истифода мебурд а ҳозир уже як намуд атмосфера созад дора ки бачаҳакора пеш бурдисай раллик рейкл дастгирӣ дора кеша дастгирӣ дора ки рейкл худаш дар барномаи допроси ма қоил шуд ки ҳо дастгиримон дора ва шончара дастгирӣ дора ва бо дигарро ва ҳамин чизо маънои ӯро доранд ки шон уже практикаи лидер будан практикаи продюсериро ёд гирифтеса ва хиёл мекунам дар оянда ба мисли шоу-бизнесҳо ҳастанд ку определёни продакшнҳое ҳастанд ки определёни ҳофизоро продюсерӣ мекунанд ва шонам ҳам хеле ӯй мекунад ва фикр мекунам номи ҳамун продюсерский центр шон мешава фикр мекунам барое ки сатвоиза чӣ нестай ва ҳамин қабуд мавзӯи мо дар бораи вазъияти реп ва ҳаматонро раҳмат мегӯям барои тамошо кардан ки қадар вақт чиштин маро гӯш кардин ва чизе ки нодуруст буд ӯ вақтро дуруст мекунад ва чизе ки норозием дар комментария ҳақорат кунед чтоб дилтон холӣ шава ягон нақапен дар дурунатон дар кор нестаям чиз ва форатон лайка биҷиқин не ки нафоратон ҳақорат кунед саломат бошем бачаҳко